Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Шаби гузашта роҳбари ташкилоти Eagle FC Ҳабиб Нурмагомедов интервюи калон дод ва оиди муҳорибаи Лоиқ Раҷабов ва Фаридун Одилов ва оиди рақибони онҳо фикрашро баён кард. Мо ин суханҳои Нурмагомедовро пешкаши шумо мекунем ва пеш аз оғози навор дӯстон, лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар ба шумо доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем. доруҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, ришу мӯи сарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар доруҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меорен ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. журналистҳо аз Ҳабиб Нурмагомедов пурсиданд ки Даврен Ермеков ва Владимир Минеев барои реванш розӣ шуданд. барои шумо чунин муҳориба шавқовар ҳаст ё не? Ҳабиб Нурмагомедов дар ҷавоб чунин гуфт: не, барои ма бисёртар Ермеков зидди Одилов шавқовар аст ва мо оиди ин муҳориба кор карда истодаем ки онро ташкил кунем. онҳо ҳардуяшон розигии худро доданд. фикр мекунем ки ин муҳориба моҳи декабр дар Қазоқистон баргузор мегардад, гуфтааст Нурмагомедов. ва дӯстон боз аз Ҳабиб пурсиданд ки нофаҳмоиҳо бо Фаридун Одилов ҳал шуд ё не? Ҳабиб чунин гуфт: ман намедонам ки кадом саволро бояд бо ӯ ҳал мекардем. ӯ бо мо шартнома дорад ва ӯ бояд ки камарбанди худро ҳимоя мекард, аммо ӯ тайёр набуд ва мо чемпиони муваққатиро муайян кардем. барои ҳамин акнун Фаридун бояд ки камарбанди худро ҳимоя кунад, гуфтааст Нурмагомедов. дӯстон, фикр мекунем ки муҳорибаи Фаридун Одилов ва Даврен Ермеков муҳорибаи хуб мешавад. Ермеков рақиби хуб аст ва агар ки Фаридун ба Қазоқистон рафта ӯро дар он ҷо шикаст диҳад, ин дастоварди беҳтарин мешавад. барои ҳамин мо ба Фаридун муваффақият орзумандем ва акнун интизор мешавем ки кай ташкилот саҳнаи ин муҳорибаро расман эълон мекунанд. ҳамчунин ба Ҳабиб Нурмагомедов савол доданд ки дар турнири ба хотири ёдбуди падараш кадом муҳорибаро дидан мехост. муҳорибаи орзумекардагии Ҳабиб кадом аст? ва Ҳабиб чунин ҷавоб дод: ман Кевин Лиро зидди ягон чемпион дидан мехостум. Кевин Ли ситораи калон аст дар ташкилоти мо. барои ҳамин масалан зидди тоҷик Лоиқ Раҷабов ман фикр мекунам ки ин муҳорибаи хуб ва хеле шавқовар мешавад. мо оиди ин муҳориба кор карда истодаем. рости гап ин аз шумо ин маълумотро баровардем. дар моҳи октябр турнири калон ташкил карданем. дар куҷо ман ҳозирашда намегум, аммо мо маҳз муҳорибаи Лоиқ Раҷабов зидди Кевин Лиро ташкил кардан мехоҳем. мебинем ки мо ин корро карда метонем ё не. охири ҳафтаи оянда ман дар ин саволҳо ҷавоби аниқ медиҳам, гуфтааст Нурмагомедов. ва дӯстон бояд қайд кард ки Кевин Ли дар вазни нав аниқтараш 75 килограмм меҷангад. Лоиқ Раҷабов низ дар ташкилоти Eagle FC як муҳориба гузарондагиай ва ин муҳорибаро дар вазни 75 килограмм гузаронда буд. пеш ҳардуи ин ҷангварҳо дар вазни сабук яъне 70 килограмм баромад мекарданд. акнун дӯстон интизор мешавем ки бо ҷангварҳо маслиҳат карда ин муҳорибаро ташкил мекунанд ва ӯро расман эълон мекунанд. топови ҷангвари пешинаи UFC зидди топови ҷангвари пешинаи PFL. фикр мекунем ки ин муҳорибаи беҳтарин мешавад аз рӯи стил ва ҳамчунин MMA бе ягон паззанӣ ва бадбинӣ, танҳо назари варзишӣ. дӯстон, шумо чунин муҳорибаро дидан мехостед ва ба фикри шумо дар чунин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? фикротонро нависен, ҳатман дар канал обуна шавен. то боздид, хонаободу сарбаланд бошед.